Салом, ба ҳама. Дар ин видео дар Telegram бот пул кор мекунем. Силка барои Telegram бот дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушед, шуморо ҳамин хел сайта нишон метаҳад. Дар инҷа Create New Account нишон дагад. Create New Account-а интихоб мекунем, Start Planting-а интихоб мекунем ва мо регистратсия мекунем. Вақте регистратсия кардем 0,01 сид кор мекунем. Claim-а интихоб мекунем, пулмоно мегирем. Сид ҳамин пули, ҳамин валютаи ҳамин бозие ки мо метавонем ба пули ҳақиқӣ алишиш кунем. Дар боло бошад скорси пулкоркунӣ нишон досияд. Агар дар баланси мо 0,02 сид шид, Claim-а интихоб мекунем, метавонем пулмоно бигирем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ Mission ёки миссияро интихоб мекунем. Дар инҷа мо бояд регистратсия кардагӣ бошем ва ҳар рӯз 1 рӯз то 6 рӯза мо метавонем пул бигирем. Got It-а интихоб мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар инҷа Follow Us-а интихоб мекунем, мо подписатсия мекунем ва 0,05 сид кор мекунем. Силкаро мекушем, моро Twitter-а нишон метаҳад. Следовата интихоб мекунем ва ин ҳама ҳамаш дар регистратсия гардам. Got It-а интихоб мекунем. тарзи дигари пулкоркунӣ бошад, ҷа силкаро дӯстомон роя мекунем ёки бустеро ҳастай ва менюда медроем. Дар инҷа бустера мекушоем ва се намуди бустер ҳастай. Бустери якум Strong, яъне ки қуввати ҳамин бозӣ зиёд мешавад ва пулкоркунӣ мо зиёдтар мешавад ва бустери дуюм бошад дарахтай. Мо ин бустера харидем, дарахт мо зиёд мешавад. Ҳар як раунда пул бисёртар кор мекунем ва бустери сеюм бошад, скорси бозии моро зиёд мекунад. Ҳозир бошад ма скорси бозии ма дуюм скорстай. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар инҷа Friends-а интихоб мекунем. Силкаро дӯстомон роя мекунем. Ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 20% ва скорус кор мекунем. Барои силкаро копировать кардан Copy Invite линка интихоб мекунем. Referral Leader Bar-да интихоб мекунем. Дар инҷа нишон медиҳад ки якум, дуюм ва сеюм ҷой. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.